тобистони имсол дар Бадахшони Тоҷикистон наворбардории филме бо номи Чарогоҳи худоён шурӯъ мешавад, ки қарор аст дар он ҳунарпешагони тоҷику рус ва фаронсавӣ нақшҳои асосиро иҷро кунанд. достони филм ҳам тасвири зиндагии мардуми Бадахшон аст, ки ба гуфтаи муаллифи достон гӯсфандони кӯҳии онҳоро париҳои осмонӣ посбонӣ мекунанд ва агар касе онҳоро озор бидиҳад ба хонаашон мусибат меояд. Олег Шаҳбозиян, яке аз муаллифони сценария ва продюсери филм, рӯзи 18 феврал ба радиозоди гуфт, ки баъди сафарҳои батакрор ба Тоҷикистон ва бахусус ба Бадахшон ошиқи ин сарзамин шуд ва тасмим гирифт филмеро дар он ҷо ба навор бигирад. Филмро ширкати Cinema Concept Production ба навор мегирад ва ба гуфтаи Олег Шаҳбозиян умедворанд, ки дар таҳияи филм киностудияи Тоҷикфилм низ бо онҳо ҳамкорӣ мекунад. интихоби ҳунарпешагон аз моҳи феврал шурӯъ шуд ва қарор аст то моҳи март идома кунад. нақши асосиро дар филм Игор Петренко, яке аз ҳунарпешагони маъруфи Русия бозӣ мекардааст. ба гуфтаи Олег Шаҳбозиян аз Фаронса бо 4 ҳунарпеша гуфтугӯ доранд ва яке аз онҳо барои иҷрои нақши духтар даъват мешавад. муаллифи филм ба радиозоди гуфт, ки ба мақомоти Тоҷикистон барои мусоидат ба наворбардории филм муроҷиат кардааст ва мунтазири посух ҳастанд. ба гуфтаи ӯ то кунун баъзе аз ниҳодҳои давлатӣ ба онҳо гуфтанд, ки тақозои онҳоро баррасӣ мекунанд. саҳнаҳои асосии филм дар Бадахшон аз моҳи июн то август ба навор гирифта мешавад ва ба гуфтаи Олег Шаҳбозиян мумкин аст филм баҳори соли оянда моҳи март рӯи парда биёяд. офарандагони Чарогоҳи худоён Далер Назар, Фазовозхон ва оҳангсози маъруфи тоҷик хостанд, ки барои филм оҳанг биёфарад. Олег Шаҳбозиян ба радиозоди гуфт, ки Далер Назаров рӯи пешниҳоди онҳо андеша дорад. дар филми Чарогоҳи худоён албатта ишқи инсонӣ ҳам як бахши асосии он аст ва муҳаббат байни Санҷар ва Париро нишон медиҳад, ки ба моҷароҳое мепечад.